салому алейкум ба ҳама бародарои тоҷик, ба ҳама бародарои муҳоҷир. Як хабари фаврӣ ки ба мо хабар доданд. Давлатзода Кароматлои Рустам соли таваллудаш 1990 аз шаҳри Норак ба фурудгоҳи Жерметва Москва сафар кардааст ва аз он ҷо мехостааст ба шаҳри Краснодар парвоз кунад, вале аз рейс қафо монда аз санаи 22 июни соли 2021 нопадид гаштааст. ин бародарамон пеш дар шаҳри Москва ҳамсар, худаш ва ду фарзандаш зиндагӣ мекарданд. ва кадом бародарони ин бародари худамонро мешиносад, боз ҳам такрор менамоям. Давлатзода Кароматлои Рустам соли таваллудаш 1990. ва дар ин ҷо Абдулло номери ин бародарамонро мемонем. кадоме чизе дар бораи ин бародар медонад, ба ин номерҳо занг занад. раҳмат барои ҳаматон дӯстон.